салом азизони дил, мехоҳам барои мушкилоти худамро ҳал кардан 30 сол шуд иҷора мешинам, ба шумо муроҷиат кунам. исмоили муҳаммадзоир ба шумо шахсан ва расман, Раҳим бо тахаллуси Раҳими Ғармӣ, Маҳмудҷон Муродов ва дигар нафарое ҳастанд ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд ва ширкатҳои бисёр бонуфузе ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд. Агар тавонед ба шарт шароити худатон мувофиқ ба банда кӯмак кунед. боқи азизони дил, ба ҳамаи шумо сеҳатмандиву саломатӣ мехоҳам. агар ягон сухани ноҷой гуфта бошам, узри бисёр. худованд нигаҳбон бошад, бедард беғам бошед.